салом алейкум, дӯстони азиз. Ман бо шумо хосият бриллиантови мастери ширкати Атоми. Дӯстони азиз, занҳо мегӯянд ки худ ай кадом крем истифода мебарӣ. Ман чанд намуд крем истифода мебарам. Баъде ки ман 42 сола шудам, фаҳмидам ки уходова косметика гуфтани гап аст. Ман стик истифода мебарам барои маршина ва зиёдтар анами крем ай серияи абсолюта ман истифода мебарам. И медонед чия крем барои ожангои гирди чашм, насагубка ва пешонӣ ва ҳамчунин гардан духтарро беҳад креми нағзай ва немхоҳам майда чакай қиматай пешопеш бугум ай 320 сомон зиёдай вобаста ай курси российский да барои ки бори мо ай Корея Россия мебия, ай Россия ба монда мебия. Мо ба рубл харидорӣ мекунем. Ай 320 сомон зиёд мерава, столбики 350 бо мефуроя. Лекин эффекташ беҳад хуб ай. Одамои харидагиян, отзыв додагиян ай 35 боло метавонад